раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон тибқи талаботи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи милитсия, дар бораи ҳаракат дар роҳ ва дигар санадҳои меъёри ҳуқуқии амалкунанда дар баробари мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, инчунин дар масъалаҳои таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ, пешгирии садамаҳои нақлиётӣ, танзими ҳаракат дар роҳ ва пешгирии тамбашавиҳо дар роҳҳо ва омодагиҳои ҳаматарафаи фаъолияти корхонаю идораҳо, муассисаҳои давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгард, корхонастони бадахшон, полковники милитсия Мирзо Мурозода Рустам Тағоймурод, гурӯҳи кори таҳти роҳбарии муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва масъулини шуъбаи бозрасӣ давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе зиёда аз 608 километр роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ дорад, вохӯрии судманд баргузор намуданд. дар вохӯрӣ бо ронандагон ва мусофирон риояи ҳатмии қонунҳои амалкунанда ва талаботи имрӯзаи бозрасии давлатии автомобилӣ истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди истифода қарор дода хоҳад шуд. оид ба пешгирии садамҳои роҳи нақлиёт ва дигар масъалаҳои самти нақлиёт бо ронандагон корҳои фаҳмондадии пешгирикунанда гуфта гузаштанд, ки ин ба манфиати кор мебошад. дар терминали самти шаҳри Хоруғ ба самти ноҳияи Роштқалъа дар вохӯрӣ бо ронандагон ва мусофирон муовини сардори раёсат оид ба бехатарии ҳаракат дар роҳҳои автомобилгард, муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ, дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаҳои нақлиёт, қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ва риояи талаботи бозрасии давлатии автомобилӣ аз ҷониби иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, пешгирии садамаҳои роҳу нақлиётӣ, ҳолати роҳҳо дар фасли зимистон, худсарона таҷҳизонидани автомошинаҳо бо ҷои нишасти иловагӣ ва чароғҳои рӯшноидиҳандаи худсохти ғайриқонунӣ, тарзи дурусти ҳуҷҷатгузории воситаҳои нақлиёт ибрози ақида намуданд. қайд гардид, ки аз ҷониби масъулини терминали самти ҳаракат аз шаҳри Хоруғ ба ноҳияи Роштқалъа ташкил ва фаъолияти ҳамарӯзаи нуқтаи тиббӣ барои назорати саломатии ронандагон ва мусофирон, утоқи модар ва кӯдак, ошхона, ҷои дамгирӣ барои ронандагон ва мусофирон, ба қайдгирии автомошинаҳо ва ҳамчунин барои ҳолати санитарии тозагии гирду атроф аз ҳар гуна партовҳои маишӣ ба масъулини терминали мазкур супоришҳо дода шуд. аз ҷониби ронандагон бошад пешниҳодҳо барои ҳолати роҳ аз ҷумла дар километри 22, 23 ва 33 роҳи автомобилгард аз шаҳри Хоруғ ба ноҳияи Роштқалъа бинобар сабаби хунукии сармои зимистон ва яхбастани ҷӯйборҳои канори роҳ об ба шафати роҳ баромада монеа эҷод намудааст. бо супориши роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, муассисаи нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Роштқалъа баҳри бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта сафарбар карда шуда яхбандииро пешгирӣ карда шуд. ташкил намудани чунин суҳбатҳо, вохӯриҳо аз ҷониби мақомоти корҳои дохилӣ бисёр саривақтӣ мебошад ва ба дархости таклифҳои худ ҷавоб пурра гирифтем. ҳамзамон гурӯҳи кори терминали деҳаи бидурдро мавриди санҷиш қарор дод. дар вақти мушоҳидаҳо аз тарафи гурӯҳи кори муайян карда шуд, ки дар терминали деҳаи бидурд, ки мусофиронро ба шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои Шуғнон ва Мурғоб интиқол медиҳад, шароитҳо дар назар ба дигар терминалҳои шаҳр хубтару беҳтар ба роҳ монда шудааст. таъкид карда шуд, ки нуқтаи тиббӣ барои назорати саломатии ронандагон ва мусофирон фаъолияти ҳамарӯза дорад. дар терминали деҳаи бидурд утоқи модар ва кӯдак, ошхона, ҷои дамгирӣ барои ронандагон ва мусофирон мавҷуд аст. аммо барои баъзе камбудиҳои дар фаъолияти терминали мазкур ҷой дошта аз ҷониби муовини сардори раёсат тавсияҳои судманд дода шуданд. ронандагон тамоми паҳлӯҳои риояи қоидаҳои бехатарӣ дар роҳ ба риояҳои талаботҳои бозрасии давлатии автомобилӣ фаҳмонда шуд. риояи қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ худ гарави саломатии ам ронандагон ва мусофирон мебошад. аз ин вохӯрӣ ронандагон ба худ тавсияҳои муфид гирифтаанд. муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳамзамон кору хизматбарии шабонарӯзии кормандони ситоди байниидоравии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният, ки дар дидбонгоҳҳои доимо амалкунандаи бозрасии давлатии автомобилӣ хизмати шабонарӯзӣ менамоянд, мавриди санҷиш қарор дод. ба кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ супориш дода шуд, ки ҳаракати нақлиётро зери назорат қарор дода, дар фаъолияти хизматӣ ҳолатҳои ҳуқуқвайронкуниҳоро саривақт пешгирӣ намоянд ва бо ронандагон ва мусофирон хушмуомилагиро дар мадди назар қарор диҳанд. дар толори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо масъулини хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт, хоҷагии фаръии манзилию коммуналӣ дар шаҳри Хоруғ, раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят, кормандони масъули шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилоят
ҷаласа баргузор намуд. дар ҷаласа аз паёми пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии кишвар ва он дастуру супоришҳое ки ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дода шуданд мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. қайд карда шуд ки барои азнавсозӣ ва таъмири роҳҳо, сохтани нақбҳо ва долонҳои зидди тармавӣ, пулҳо ва дигар иншооти роҳдорӣ дар соли сипарӣ гардида аз ҷониби ҳукумати кишвар зиёда аз 8 миллиард сомонӣ ҷудо гардида барои пешрафту тараққии соҳаҳои роҳу нақлиёт саҳми босазо дорад. гуфта шуд ки барои пешрафти соҳаҳои халқи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ бояд идораю корхонаҳо дар ҳамкорӣ бо мақомоти корҳои дохилӣ барои бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дар фаъолияти корӣ аз худ масъулияти баландро нишон диҳанд. дар самти интиқоли мусофирон ва мусофирбарӣ аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба дигар минтақаҳои кишвар ҳанӯз ҳам мушкилиҳои зиёд мавҷуданд. аз масъулини идораву корхонаҳо даъват ба амал оварда шуд ки тибқи талаботҳои қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон, аз ҷумла қонун дар бораи ҳаракат дар роҳ, қонун дар бораи роҳҳои автомобилгард ва фаъолияти роҳдорӣ, самти экологӣ ва муҳити зист, нигаҳдории роҳҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва тозагии маркази маъмурии он шаҳри Хоруғ диққати зарурӣ равона сохта саҳми босазои худро гузорем. бояд гуфт ки рух додани садамаҳои нақлиётӣ ва ҳодисаҳои ногувори роҳу нақлиёт ба фафти одамон яке аз мушкилиҳои рӯз ва боиси нигаронӣ мебошад. дар рафти ҷаласа оид ба дархосту пешниҳодҳо зимни вохӯрӣ ба ронандагон ва мусофирон дар терминалҳои шаҳри Хоруғ ва суҳбату вохӯрӣ натиҷагирӣ карда шуд. дар фарҷоми ҷаласа ба корхонаи хоҷагии фаръии манзилию коммуналӣ супориш дода шуд ки ба тозагии маркази шаҳр ва гирду атрофи он диққати ҷиддӣ дода партовҳои маишӣ аз кӯчаҳо ва партовгоҳҳо берун аз шаҳр интиқол дода шаванд. ба масъулини идораи роҳҳои автомобилгарди вилоят супориш дода шуд ки ҳолати роҳҳои шаҳру навоҳии вилоятро зери назорати ҷиддӣ қарор дода сари вақт роҳҳоро аз яхбандӣ, сангрезаҳо таъҷилан тоза намоянд. хадамоти назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт ва шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ вазифадор гардид ки назорат аз болои ҳаракати мунтазами нақлиёт, танбашавӣ дар роҳҳои автомобилгард, хатсайрҳои мусофирбар, намуди зоҳирии ронандагон, пешгирии ҳолатҳои худсарона кандани роҳҳо диққати ҷиддӣ равона созанд. ба кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон супориш дода шуд ки қоидавайронкуниҳоро ошкор ва пешгирӣ намуда дар ҳамкорӣ бо хадамоти назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт ҳаракати бемамонияти нақлиёти мусофирбарро таъмин намоянд ва дар ҷойҳои хатарзо ва яхбандӣ дошта ва роҳҳои иловагӣ аломатҳои огоҳкунандаи роҳ гузошта шуда хавфу хатар пешгирӣ карда шавад. ҳамзамон муассисаҳои таълимӣ ва касбӣ ки дар қисмати ҳамшафати роҳ қарор доранд, ҳолатҳои ба мактаб омадан ва аз мактаб рафтани мактаббачагон тавассути роҳҳои автомобилгард зери назорати пайвастаи кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ қарор дода шавад. ситоди байниидоравии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон муассисаҳои роҳдорӣ ва масъулини терминалҳо дар шаҳри Хоруғро муваззаф менамояд ки фаъолияти худро боз ам вусъат бахшида ҳамарӯза ҳолати роҳҳои қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро зери назорати ҷиддӣ қарор дода фаъолияти терминалҳо ба таври зарурӣ ба роҳ монда шавад.